маҳуро дар бораи имкони рӯйпӯш хоҳад кард. кормандони сафорати тоҷикистон дар Москва аз боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ воқеъ дар минтақаи Сахарова боздид карданд, ки инҷо 136 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон қарор доранд. Хабар дода мешавад дар саҳифаи сафорат дар Фейсбук. Онҳо ба муҳоҷирони меҳнатӣ ваъда доданд, ки барои ба ватан баргаштани онҳо бепул шаҳодатнома омода мекунанд. Ҳамзамон қайд карда шуд, ки зимни боздид ба шаҳрвандони кишвар як миқдор маводи ғизоӣ, либос ва дигар маҳсулоти мавриди ниёз тақдим гардидааст. барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид дар сохтмон ва барқарорсозии 70 манзили зисти водии Рашт, ки дар натиҷаи заминларзаи шадид хароб гардиданд, кӯмак намудааст. Гуфта мешавад, заминларза бо қувваи 5,8 дараҷаи ҷадвали Рихтер тобистони соли равон дар Рашт даҳо хонаҳои истиқоматиро хароб кард. Дар доираи татбиқнамои ин лоиҳа, ки муддати 3 моҳ бо ҳамкории Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҷараён дошт, барномаи Созмони Милали Муттаҳид барои рӯйпӯш намудани хароҷотҳои зарури маблағи $500,000 ҷудо кардааст. Инчунин дар соли ҷорӣ барномаи озуқавории ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон ба 30 нафар кӯмаки моддӣ расонидааст. агентии обу ҳавошиносии мамлакат хабар медиҳад, ки рӯзҳои 26 ва 27 декабр дар ҷумҳурӣ ҳаво сард шуда, дар водиҳо боридани борон ва табдили он ба барф дар назар аст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳрвандон хоҳиш кардааст, ки дар ин рӯзҳо бе зарурати таъҷилӣ ҳаракати худро дар роҳҳои кӯҳӣ маҳдуд намуда, аз анҷоми корҳои кишоварзӣ ва чаронидани чорво, шикор, инчунин захира кардани ҳезум худдорӣ кунанд ва ҳамзамон қоидаҳои бехатарии сӯхторро қатъиян риоя намоянд. гуфта мешавад, дар қидаҳои махсусан осебпазири ҷудаҳои кишвар аз қабили шоҳроҳи Душанбе Айнӣ ва ҳамчунин шоҳроҳи Душанбе Ванҷ посгоҳҳои сайёрии шабонарӯзӣ таъсис дода мешаванд. метавон ба рақами кӯтоҳи 112 тамос гирифт. хуб, ин буд нашри ҷанбастӣ барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.